президенти Россия Владимир Путин муҳоҷири тоҷик Камолов Парвиз Аҳроровичро, ки дар ноҳияи Шимски вилояти Новгород як хоҷагии деҳқонӣ ташкил кардааст, бо ифтихорнома ва медали барои саҳми холисона дар созмони имдоди МИВ Месте сарфароз гардонидааст. намояндаи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Русия бо нашри ин хабар гуфт, муҳоҷирони тоҷик дар соҳаҳои гуногуни иқтисоди Русия дар натиҷаи заҳмату талоши худ ба натиҷаҳои қобили таваҷҷӯҳ ва ситоиш ноил шуда истоданд ва Парвиз Камолов низ яке аз муҳоҷирони муваффақи тоҷик аст, ки дар Федератсияи Россия дар натиҷаи заҳмату талоши пайваста ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. намоянда гуфт, Парвиз Камолов аз таҷрибаи бои андӯхта дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ба соҳаи кишоварзӣ машғул гардида, дар муддати кӯтоҳтарин ба комёбиҳои назаррас ноил гардидааст. Парвиз Аҳрорович дар ҳавзаи шимоли ғарбии Федератсияи Россия 100 гектар замини кишоварзиро расман гирифта, бо ҳамватанони худ ба истеҳсоли сабзавот аз ҷиҳати экологӣ тоза машғул мебошад. ин аст, ки заҳмату талошҳои ин шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳукумати Федератсияи Россия ба инобат гирифта, бо фармони президенти Федератсияи Россия бо ифтихорнома сарфароз гардонида шудааст. гуфта мешавад, ки аз ҳосили заҳмати худ Камолов Парвиз барои эҳтиёҷмандон, корафтодагон ва мактаб-интернатҳои минтақавӣ дасти кӯмак дароз менамояд ва аз ҷумла дар давраи пандемияи коронавирус ӯ барои муҳоҷирони тоҷик ва оилаҳои онҳо, донишҷӯён ва дигар шахсони эҳтиёҷманд кӯмак ироа кардааст. дар Русия бино ба ҳисобҳо тақрибан 1 миллион муҳоҷири корӣ аз Тоҷикистон кор мекунад. пуле, ки онҳо ба ватан мефиристанд, як манбаи асосии таъмини зиндагии аксари оилаҳо дар Тоҷикистон ба шумор меравад. соли 2020, ки Русия марзҳояшро ба далели коронавирус баст ва садҳо ҳазор муҳоҷири корӣ аз Тоҷикистон ба он кишвар рафтан натавонистанд, аз Русия ба Тоҷикистон амагӣ 1,7 миллиард доллар пул интиқол ёфт, ки ин назар ба як соли қаблӣ 32% ё 800 миллион доллар камтар буд.